программаҳое ки истифода мекунӣ майнаи сари инсона майда мекунад. Вақти инсон худаш ҳисоб китоб кард, худаш план кашид, худаш чӣ кор мекунад, гуфта фикр кард, майнаи сар кор мекунад постоянно. Не ки вақти ҳамаеро дар программа мон, программа худаш гуфта ки инҷа ба инҷа бояд брай, якум за каси инҷа бояд биспорӣ, дуюм за каси инҷа бояд биспорӣ. Майнаи сарта истифода набурдӣ. Гуфта ки харитама гуфта ки инҷа ба бестум. Нагирифтӣ, худаш қидаем байни мардум нагзашти. Майнаи сар мембра. Ман танбалӣ карда то пеши дар омадӣ мотоцикл қадам роҳи зиёд нагашти. Майнаи сар мембра. Барои ки истифодаш накардем. Сол 16 метаж 83 квартира. Намрад ба ақл мекун ба қабнда. Постоянно ам хикар истамази. Хулоса гап ки нигоҳ накун то ҳамҷа аз ба қабл сар. Ам харид карда истамази. Макам ха илоҷ гуфтастам ба худмана дигар ресторанҳо бисёр медонам кадом тарафта. Харида истифода накарда рафтастам ки худам зеҳни худма истифода барам. Чиза программа гуфт гӯш кардӣ, мақсад худат фикр накардӣ, худат ба ҳои наздиктар шояд биёвӣ. Хеле бисёр мешавад. Харида мисол вақта камтар дур мекунад. Дигар чизе ки истифода набурдӣ. Чиқа чангш мезанам, майнаи сарам чангш мезанам бигам да.